дар рӯи замин мавзеъҳои зиёде мавҷуд аст ки тавассути онҳо табиат ба инсон зебогиҳои худро ҷилвагар месозад. вале ба гумон аст ки дар рӯи олам чунин ҷое пайдо шавад ки дар ҳудуди начандон бузурги миёни ҷинсҳои кӯҳии нотакрор дар доманакӯҳои бомарғзору ҷангалҳо иҳота гардида ва дар зери осмони софу нилгун кӯлҳои рангобаранг ҷойгир ва оби он тобишҳои гуногуне аз ранги сабзи паст то бунавши баланд дошта бошад. вале чунин макон мавҷуд аст ва онро водии ҳафткӯл меноманд. буриши мураккаби қаторкӯҳҳо ва обшавии пиряхҳо тӯдаи пораҳои ҷинсҳои кӯҳӣ ва кӯҳпораҳоро ба ҳаракат оварда барои дар дараву мавзеъҳои ҷудогона пайдо шудани кӯлҳо боис гардидааст. дар кӯҳҳои фон беш аз 30 кӯли дорои оби шаффофу сард мавҷуд аст ки аз қуллаҳои барфпӯши кӯҳӣ сарчашма мегирад. кӯлҳо дар бари кӯҳпораҳои наву кӯҳнаи лағжида ҷойгир аст ки он дар натиҷаи обшавӣ ва ҷойвазкунии пиряхҳо ба вуҷуд омадааст. дар миёни онҳо кӯлҳои марғузор ё 7 нозанини шинг бо хусусияти худ фарқ мекунанд. кӯлҳои марғузор аз 7 кӯли фирӯзаранг иборат буда силсиламонанд тавассути водии васеи дарёи шинг ҷорӣ мешаванд. онҳоро баъзан яке аз 7 мӯъҷизаҳои олам низ ном мебаранд. кӯли асама пасттарин дар баландии 1598 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир шуда, кӯли дуввум дар баландии 1701 метр ва ҳамин тавр ҳар кадоме аз кӯлҳо аз дигари болотар ҷойгир шуда, яке аз дигаре зеботар аст. тамошои кӯлҳои баландтар душвортар аст, зеро роҳи он мушкилгузар мебошад. кӯли охирин дар баландии 2400 метр воқеъ гардидааст.
кӯлҳои марғузор ва бахусус кӯли мижгон бо ранги ғайриоддии обаш хеле зебо мебошад. нуриҳои минералӣ дар об ҳал гардида ҳатто ба кафки оби дарёи шӯхи шинг низ ранги осмонӣ медиҳанд. вақте дарёи саркаши шинг ба кӯл ворид гардида ором мешавад, оби он ба худ ранги ғализи кабуд ва бунафшро мегирад. дар бораи пайдоиши кӯлҳои мазкур ривояте мавҷуд аст, ки замоне дар ин дара оҳангаре сукунат доштааст, ки соҳиби 7 духтари нозанине будааст. рӯзе ҳокими ин мавзеъ духтари хурдии оҳангарро дида ба ӯ ошиқ мешавад. падари духтар розӣ буд, ки ӯро ба никоҳи ҳоким дарорад, вале худи духтар ба ҳеҷ ваҷ намехост, ки ҳамсари ин марди пир гардад. ва духтари зирак ба чунин қарор омад, ки барои ба шавҳар баромадан назди хостгорон шартҳои худро мегузорад, зеро бовар дошт, ки ҳокими пир аз иҷрои шарти ӯ ҳеҷ гоҳ баромадан наметавонад. ҳокими солхӯрда гӯё аз нерӯи ишқ болу пар гирифта бошад, ки шарти гузоштаи духтари оҳангарро дар зарфи 40 рӯз ба ҷо оварда як қасри зебои тиллоии бунёд намуд. духтари ҷавон чораи дигаре наёфта, дар рӯзи тӯй бо либоси арӯсӣ аз боми қаср худро ба замин меафканад ва ҷон медиҳад. гӯё дар ҷои фафти ӯ кӯли мижгон пайдо шуда, кӯлҳои дигар аз ашки хоҳарони ӯ ба вуҷуд омадааст. дар муқобили ин ривояти халқӣ геологҳо мегӯянд, ки ин кӯлҳо бар асари заминҷунбӣ арзӣ вуҷуд кардааст. қобили зикр аст, ки номи кӯлҳо як маънои рамзие дорад ва ба ҳолату хусусияти он робита дорад. масалан, яке аз кӯлҳо ҳушёр ном дорад, зеро дар гирду атрофи он морҳои заҳрноки хавфнок хеле зиёд гашту гузор мекунанд ва ҳушёр номидани он шояд бо он сабаб бошад, ки одамонро огоҳ месозад то эҳтиёт шаванд. дигар ҳазорчашма ном дошта, он аз оби мусаффои ҳазорон чашмаҳо ба дарёчаҳои хурд ба монанди ҳисору дарахти сурх пур мешавад. дар атрофи кӯл дарахтони тӯс месабзанд. мегӯянд тухми ин дарахтро ба ин ҷо паррандагон овардаанд. дар замони қадим аз ин ҷо як шохаи роҳи абрешим мегузаштааст. кӯҳҳои Фонд қисмати баландтарини қаторкӯҳҳои Зарафшон буда, аз шарқ бо дарёи Фондарё ва аз қисмати ғарб бо силсилаи кӯлҳои Марғузор ба дарёи Шинг иҳота шудааст. дарёҳои ҳавзаи Зарафшон аз ҷумлаи дарёи Шинг аз миёни водиву дараҳои танги кӯҳсорон ҷорӣ гардида, дар макони обгурези дарёҳо дар кӯлҳои дар ин ҳавз буда танзим мешавад. дар мавзеи гирду атроф дарахтони тус, ангад, сафедор, бутаи зирк, настарон, қод ва табулға руста, кӯҳдоман ва дараҳо бо растаниҳои марғзорӣ, теппагӣ ва нимбиёбонӣ аз қабили сечак, астрагал, пиёз, явшон, пудина, ҳулбӯй, тимён ва амсоли ин пӯшонида шудааст.
водии ҳафткул на танҳо бо кӯҳову кӯлҳо ва дарёҳояш, балки бо мавзеъҳои таърихиву макони муқаддасаш низ машҳур аст. Аз водии ҳафткул тавассути Ағваи Товасанг ба кӯлҳои Кӯли Калон ва Искандаркӯл сафар кардан мумкин аст. дар бораи ин мавзеъҳои таърихӣ бошад, дар барномаҳои минбаъда маълумот хоҳем дод.